касбро ки интихоб карден аз паи касб шавен, аз паи ҳамин кор шавен. Зиндагӣ пастубаландиҳои зиёд дорад, лекин барқкор дар ҳама ҷо лозим аст. барқкор ба ҳама мушкилиҳо ёрдами худро расонда метавонад. ман Холматова Мӯтабар, сардори шӯъбаи назорат ва тақсимоти барқи ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик мебошам. ба ман ҳамчун идеал роҳнамои ман ҳамон тағоҳои ман буданд. Ман ки худ аз хурдсолӣ ҳамроҳи ваҳо калон шудам, орзу доштам ки муҳандис шавам. лекин ба ҳамин муҳандиси соҳаи барқ шудани ман сабаб он шуд ки ҳангоми таҳсил дар мактаби миёна ба лагери истироҳатии Орлёнок ман роҳат гирифтам ва дар ҳамон ҷо бо як зани рус шинос шудам ки вай ба ман гуфт: ту агар табиб шудан хоҳӣ метавонӣ табиб шавӣ, лекин энергетика ки соҳаи ҷудонашавандаи ҳаёт мебошад ва ояндаи бисёр дурахшон дорад, метавонӣ соҳаи касби энергетикиро соҳиб шавию дар ҳама ҷодаҳо муваффақ бошӣ. Яке аз сабабҳои ба энергетика омадани ман ҳам ҳамон зани руси ношиносе буд ки ба ман ҳамчун роҳнамо роҳи интихоби касбро нишон дод. баъди хатми мактаби миёна ба Институти политехникии Тоҷикистон ба шӯъбаи барқтаъминкунии шаҳрҳо ва корхонаҳои саноатӣ дохил шудам ва таҳсилро дар он ҷо идома додам. ҳангоми донишҷӯӣ ҳамроҳи ман боз 3 нафар тоҷикдухтарон буданд ки мо дохил шудему якҷоя хатм намудем. ба соҳаҳои гуногуни ҳамонвақтаи Тоҷикистон ба кор сафарбар шудем. дар он солҳо бо роҳхат гусел мекарданд ба корхонаҳо, ба минтақаҳои гуногун. яке аз минтақаҳое ки интихоб шуду манро ҳамчун донишҷӯи фаъоли хатм карда ҳамчун мутахассис гусел намуданд, ман ба вилояти Суғд ба шабакаҳои интиқоли барқи шимолӣ гусел намуданд. ба ҳайси техник ҳуҷҷатгузор ман ба кор рафтам ва дар шабакаҳои барқи шаҳри Конибодом фаъолиятро оғоз намудам. бо он ки як духтари тоҷики маҳаллӣ ба ҷои кор омаду дар байни мардон кор мекунад, онҳо маро ҳамчун хоҳараки худ, ҳамчун духтари худ қабул фармуданд ва коллектив маро пазируфт. гуфтанд: мо он чизе ки ту намедонӣ ёд метем, он чизе ки ту медонию мо намедонем, аз ту ёд мегирем. раҳнамои ман дар ин кор марҳум Усмонов сардори шабакаҳои барқӣ буданд. дар давоми фаъолияти корӣ баъди шабакаҳои барқии шимолӣ ман ба шаҳри Душанбе кӯч бастам, омадам, ҷойи корӣ барои худ кофтам. яке аз сабабе ки ман Тоҷикабел ҳамчун муҳандис технолог ба кор даромадам, ин он буд ки дар вақти донишҷӯӣ дар шаҳри Киеви Украина мо таҷрибаомӯзӣ гузаштагӣ будем дар ҳамин соҳаи кабелбурорӣ. ба ман шинос буд ва ман омадам ба ҳамин Тоҷикабел дар давоми 10 сол дар ҳамонҷо фаъолияти корӣ кардам. асосан бо мардон кор кардам, чунки он замон занҳо кам буданд дар соҳаи кабелбурорию умуман дар соҳаи муҳандисие ки дар он ҷо ман кор мекардам. Тоҷикабел кор кардани ман ба он оварда расонд ки ман боз гашта омадам ба соҳаи энергетикаи худ, ба соҳаи шиносе ки худ дар шабакаҳои барқии марказӣ ба кор шурӯъ намудам ва фаъолияти кориро то ҳол дар системаи барқи тоҷик идома медиҳам. командае ки мо дорем дар ҳамин ширкати барқи тоҷик доимо ҳамчун як оила будем, ҳозир ҳам ҳастем. ҳамсарам дар ҳама кор дастгири ман буданд ва мегуфтанд ки барои чӣ ту 5 сол донишгоҳро хатм кардӣ, барои дар хона шиштан ё ин ки барои ҷамъият ба фоида овардан. ба ҳамон хотир ман фаъолиятро баъди таваллуди кӯдак ба кор баромадам ба хотири он ки фоидаи ман ба ҷамъият расад.
ду писар дорам ки ҳар ду ҳам соҳаи барқро интихоб накарданд, вале ваҳо медонанд дар ҳама кор дастгири ман ҳастанд. ҳаракат мекунанд ки ба ман шароити истироҳатӣ муҳайё кунанд, доимо нигаҳбони ман ҳастанд, ҳамраҳам ба кор оварда мемонанд, гирифта мебаранд ва ҳаракат мекунанд ки он чизе ки ман медонам каме бошад ҳам ба ваҳо таҷрибаи худро нишон диҳаму омӯзаму насиҳат кунам. он духтароне ки дар давоми фаъолияти кори ман меомаданду таҷрибаомӯзии худро гузаронида мерафтанд, ман ба онҳо насиҳат медодам ки ҳамин касбро ки интихоб карден аз паи касб шавен, аз паи ҳамин кор шавен. зиндагӣ пастубаландиҳои зиёд дорад, лекин барқкор дар ҳама ҷо лозим аст. барқкор ба ҳама мушкилиҳо ёрдами худро расонда метавонад. барои ҳамин ба духтароне ки дар интихоби касб мушкилӣ доранд, онҳо низ ҳамин касбро интихоб кунанду дар оянда рӯшноидиҳандаи ҳам қалбу ҳам хонаи мардум бошанд.